سرخط و ثروت و سر مایه انسان وطن است در کتاب است که از گوشه ایمان وطن است. شادمان دوستمرادов яке аз довталабони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Балҷувон мебошад. Шодмон чун дигар довталабон ба ин озмун омодагии ҷиддӣ гирифтааст ва мехоҳад ҳунару маҳорати хешро дар санъати сарояндагӣ нишон диҳад. имрӯз дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам дар номинатсияи сарояндагӣ. имрӯз шеъри хайрандеш ва оҳанги Носири Сафарро пешниҳод кардам. мехоҳам ки дар даври вилоятӣ як суруди нави дигарро пешниҳод намоям. дар ноҳияи Балҷувон новобаста ба дурии масофаи байни ҷамоатҳою деҳаҳо бо маркази ноҳия дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман шумораи иштирокчиён кам набуд. наврасону ҷавонон дар ҳамаи номинатсияҳои озмун фаъолона иштирок намуданд. ҳакамон маҳорату истеъдоди довталабонро нисбати довталабони солҳои қаблӣ беҳтар арзёбӣ карданд. имсол нисбати солҳои гузашта бисёр довталабон зиёдтар шуданд. падидаи нав пайдо шуд. дар 6 минтақае ки гузарондем бисёр довталабон фаъолана иштирок карданд. сол то сол хуб шуда истодааст. аъзои ҳакамон ба ҳунари ҳамун довталаб баҳо метиҳем, яъне ки агар овозхон бошад ва овозхониш ва навозанда бошад ба навозандагиш ва беҳтариноро ба вилоят пешниҳод мекунем. 95% довталабони даври ноҳиявӣ ба даври навбатӣ роҳ ёфтанд ва мутахассисони соҳа барои дар даври вилоятӣ комёб гардидан ба ғолибони ин давр тавсияҳо доданд. акнун наврасону ҷавонон бо ёрии ҳунармандони касбӣ ба даври вилоятӣ омодагӣ хоҳанд гирифт. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Балҷувон барои барномаи Навид.